шумораи ҷавонмардоне ки аз сафедшавии мӯи сари худ хиҷолат ва ё нороҳат мешаванд дар ҷомеа дар ҳоли афзоиш аст, аммо сабаб ва омилҳои дақиқи сафедшавии бармаҳалли мӯиро то ҳол мутахассисон муайян накардаанд. бо вуҷуди он ки бархе аз табибон ин мушкилотро ба ирсият рабт медиҳанд, вале собит гардидааст ки фақат чанд фисад аз онҳо бо ин омил ранги мӯяшон тағйир ёфтааст. این مراجعت ها بسیارند. در یک روز گیم 2-3 نفر همین جوانان دانشجویان مکتب بچگان بسیار مراجعت میکنند. بسیارتر ما این بیماران رو به نزد طبیب غدودشناس روانه میکنیم که از درون آنها درون خود رو سنجیده فونکسیون غدودهای درونی رو سنجیده و طبابت کردن آنها صفتی табобат ро баланд кардан, сифати табобати мо духтурони пӯстро баланд кардан ба онҳо равона мекунем. гарчанде иллатҳои ин мушкилӣ мухталиф аст, вале аслан хӯрдани хӯроки тезтайёр, суҳбати дуру дароз бо телефону дигар сомонаҳои интернетӣ, сардӣ ё гармии ҳарорати ҳаво, истифодаи маҳсулоти ороишию шӯянда, асабонияти бардавом ва дигар бемориҳои дарунӣ ба гуфти табибон ҷавонмардонро бармаҳал мӯйсафед мекунад. баъзеҳо ҷавононро нигоҳ мекунӣ аз саҳар то бега дар назди компютер интернетҳо хуб аз ҳад зиёд истифода мебаранд. бемории меъда, рӯда, ғадуд-зери меъда, бемории гурда ки инҳо ҳам восита шуда метавонанд. бештар стресс мегӯем, ин системаи асаб албатта вобастагӣ дорад. дар аввал масалан мӯҳои як бора не оҳиста-оҳиста сафед мешаванд дар ҳатто давраи мактабхонӣ ва пеш аз он ҳам дар инҷо мо мушоҳида кардем ки кӯдакони наврас низ мӯи саршон хуб сафед шудааст. агар мӯи ҷавонон аз нарасидани витаминҳо ва ё бемориҳои узвҳои ҳозима сафед шуда бошад, табобати саривақтӣ имкон медиҳад ки мӯйҳояшон ба ҳолати аввала баргардад ва агар сабабҳо дигаргуна аст, роҳҳои табобатро низ бояд дигар кард. муҳимтар аз ҳама бояд ба худтабобаткунӣ машғул нагардид, вагарна ба ҷои манфиат боз ҳам зарари бештар дар пай меорад. масалан аз сабаби нарасидани витаминҳо яке гуфтем ки масалан организм ҳассосиятш ниҳоят паст аст. бемории масалан ба гиҷа яъне кирм дорад тифл кӯдак ё ки бемории гурда рӯда ё ки бемории масалан микроэлементҳо гуфтем нарасидани цинк ана ҳамин сабабҳо бошад. дар натиҷаи вақте ки мо даво менависем албатта дар натиҷаи 2-3-4 ё то ним сола 6 моҳа аллакай ҳамин беморӣ мо дар ҳамин чанд беморӣ мушоҳида кардем ки пурра мӯи саршон масалан ранги сиёҳ гирифт ё ба ранги аввалаш баргашт ва табобат шуд. мӯи сар ҳуснро зебову ба чеҳра гармӣ мебахшад. ҳамин аст ки ҷавонон пайваста ба дунболи муд ва пардози мӯй медаванд, вале баъзан ҳамин зебопарастиҳои дар бархе маврид иштибоҳангез онҳоро аз мӯи табии худ бармаҳал маҳрум мекунад.